дар назди оташи абадӣ қарор дорем ва 9 май аст. бобоям Норуф Қодирбердӣ як қиссае нақл карда буданд. дар вақти ҷанг онҳо ба ҷое мерасанд ки аспҳои мурда дар замин хобанд ва аз ғояти гуруснагӣ ҳамроҳони бобоям аз гӯшти аспҳои мурда тановул мекарданд ва дар байнашон Анвар ном як тоҷикбачае ҳам буд. ва бобоям мегӯянд ки Анвар охир ин ба мо мумкин нест, аз рӯи шариат, аз рӯи урфу одати миллии мо моли ҳаромро намехӯранд, ин ҳаром аст. ва Анвар мегӯяд ки ман гуруснаа ҳастам ва бояд ман хӯрам. ҳамагӣ пас аз 2 дақиқа онҳо тирборон мешаванд ва дар байни мурдаҳо Анвар ҳам буд. дар интиҳои қисса бобоям гуфтанд ки бачаам, бояд мо ҳаромхӯрӣ накунем. алҳол дорухонаҳо доруҳоро гарон карданд. арзиши доруҳо қимат шудааст ва баъзан доруҳоро пайдо кардан мушкил аст. фарз кардем ман ҳароратсанҷ пайдо карда натавонистам. айнан ҳамин қисса ба дорухонаҳои мо алоқамандӣ дорад. рӯзе фаро хоҳад расид ки онҳо тирборон мешаванд. тоҷироне ки алҳол дидаву дониста дар шароити хеле мудҳиши вирускушӣ онҳо арзиши доруҳоро боло мебардоранд ва ин бе ҷавобу бе муҷозот намемонад. дар душанбе комиссия таъсис ёфт ва амалиёти дорухона, чандин дорухонаҳоро ҷарима баст. ҳатто прокуратураи генералӣ рақами вижае таъсис дод то ин ки мо занг занем ва шикояти худро гуфта бошем. дӯстони азиз, он фурӯшандаҳои доруҳо ва тоҷирон, мо аслан мо худ халқ, мо муштариён гунаҳкор ҳастем. вақте ки ин ҳодиса ба сарамон омад, мо чӣ кор кардем? мо доруҳои зиёдеро харидем ва дар хонаҳоямон захира намудем. мо наметавонем байкот эълон кунем, мо наметавонем ки дору нахарем, зеро тани гарм бедард намешавад. мо ба шумо ниёз дорем, лекин шумо ба мо ниёз доред. агар мо чизе аз шумо нахарем, шумо ба инқирос дучор мешавед, банкрот мешавед. барои ҳамин фикри халқро бояд кард. ва дар интиҳо ман ба кулли аскарону афсарон ки алҳол дар ҷабҳа қарор доранд, духтурон ки бар ин душман, яъне бар вирус, коронавирус COVID-19 мубориза мебаранд, барои шумо аҳсан мегӯям. мо кулли халқ дасти дуо мебардорем ки ҷони шумо солим бошад. умед мекунем ки рӯзҳои наздик мо ин вирусро ғалаба мекунем ва як рӯзи вижае бар ғалабаи вируси корона мо дар рӯзҳои минбаъда, дар солҳои минбаъда таҷлил менамоем. идатон муборак бошад ҳамдиёрони азиз.